Инак хабарҳои варзишӣ тару тоза баҳри шумо дӯстон. Номи футболбозони Тоҷикистонро дар садри ҷадвали ҷаҳон мебинем. Голи Парвизҷон Умарбоев Локомотивро ба даври дигар баровард. Ниммуҳофизатгари тими мунтахаби Тоҷикистон ва бошгоҳи Локомотив Пловдив Парвизҷон Умарбоев дар ҷоми Булғористон муаллифи гол гардид. Дар бозии даври 1/16 ҷоми Булғористон бошгоҳи Локомотив Пловдив тими Загоресро бо ҳисоби 4-3 мағлуб карда ва ба даври навбатии мусобиқа роҳ ёфт. Ба футболбози тоҷик муяссар шуд, ки голи сеюми дастаашро ба самар расонад. мушкилоти дастаи Реал зиёд мебошад ва имрӯз ҳалли худро ёфт. Бозии якум бо бохт, бозии дуюм бо мусовӣ ва ниҳоят дар вохӯрии сеюм шаҳди пирӯзӣ чашиданд. Шоҳи Лигаи Чемпионҳо ин мавсимро бебарор оғоз намуд. Дар бозии даври сеюми марҳилаи гурӯҳӣ бошгоҳи Шоҳона дар хонааш тими Интери шаҳри Миланро пешвоз гирифт. Набарди тимҳо пуршида сурат гирифта бо натиҷаи 3-2 ба фоидаи гаразмониҳо хотима ёфт. Дар ин майдондории ҷолибнок тӯбҳои ғолибонро Карим Бензема, Серхио Рамос ва Родриго ба самар расониданд. Голҳои миланиҳоро бошад Лаутаро Мартинес ва Иван Перишич муаллифӣ карданд. Акнун баъди ин камёбӣ бо дарёфти 6 хол дар зинаи сеюми ҷадвали гурӯҳи Б қарор гирифт. Ин гуна бозии футбол бо голҳои зиёд кам рух медиҳад ва ҳатто бо дастаҳои пурқувва. Хетрики Диого Жота ба Ливерпул шодӣ овард. Дар бозии даври сеюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Аврупо дастаи Ливерпул ба меҳмонии тими Аталанта ба Италия сафар кард. Вохӯри дастаҳо дар майдони Атлети Аздурии шаҳри Бергамо доир шуда бо натиҷаи калон 5-0 ба суди меҳмонон хотима ёфт. Дар ин набард голҳоро Муҳаммад Салоҳ, Садио Мане ва Диего Жота хетрик муаллифӣ намуданд. Баъди ин пирӯзӣ шогирдони Юрген Клоп бо касби 9 хол садрнишини гурӯҳи хеш гардиданд. Локомотив бояд бо топ дастаҳои футболи Аврупо бозӣ кунад. Локомотив Москва дар бозии даври сеюми Лигаи Чемпионҳои Аврупо дар гурӯҳи А дар майдони худ Атлетико Мадридро пазируфт. бозӣ бо ҳисоби мусовӣ 1-1 хотима ёфт. Голи якуми бозиро Хосе Мария Хименес дар дақиқаи 18 зад, аммо бартарии меҳмонон дер давом накард. Антон Миранчук бо истифода аз пеналти дар дақиқаи 25 ҳисобро баробар кард. Ҳарчанд дар рафти ин бозӣ бартарии комили меҳмонон дида мешуд, аммо маҳорати баланди Гилерме ва ду дафъа тири дарвозаи онҳоро аз бохт наҷот дод. Дастаи шаҳри Москва инак дар бозии сеюми худ низ дар Лигаи Чемпионҳо ҳунарнамоии олӣ нишон дод. Онҳо аз Залцбург ва Атлетико имтиёз гирифта, бо Бавария низ бо мусовӣ наздик буд, аммо кори роҳи оҳанчиён ҳамоно дар мусобиқаи дохилӣ барқарор нест. Онҳо дар 13 бозӣ 17 имтиёз ба даст оварда зинаи ҳафтумро касб мекунанд. Дар ду даври охир аз Ротор ва Сочи бо ҳисоби 1-1 шикаст хӯрд. тими мунтахаби Тоҷикистон 4 ноябр бо роҳбарии сармураббии Усмон Тошев барои баргузор кардани бозиҳои дӯстона бо тимҳои миллии Баҳрайн ва Аморати Муттаҳидаи Араб ба шаҳри Дубай сафар намуд. Дар ин бора сомонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар додааст. Ба иттилои манбаъ, дастаи мунтахаби Тоҷикистон баъди анҷоми ҷамъомади таълиму тамринӣ, ки дар шаҳри Душанбе 6 рӯз идома кард, имрӯз чоршанбе ба Дубай парвоз намуд. Ба ҳайати даста 25 бозингар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 9 ҳимоятгар ва 5 ҳамлагар шомиланд. Мунтахаби Тоҷикистон 7 ноябр бо мунтахаби Баҳрайн ва 12 ноябр бо мунтахаби Аморати Муттаҳидаи Араб бозиҳои дӯстона баргузор мекунанд. Ҳар дуи бозии дӯстона дар Дубай доир мегардад. Поветкин рӯзҳои душворро аз сар мегузаронад. Боксчии кишвари Россия Александр Поветкин мубталои бемории COVID-19 шудааст. Рақобати ниқористӣ бо Дилиан Уайт ба вақти номуайян ба мавқуф гузошта шуд. Тибқи иттилои РИА Новости, тарғибгари Александр Поветкин Андрей Рябинский мегӯяд, ки ҳоло ӯ дар яке аз клиникаҳои пойтахт бо сабаби бемории коронавирус бистарӣ шудааст. Муборизаи ӯ бо Уайт, ки 21 ноябр ба нақша гирифта шудааст, баргузор нахоҳад шуд ва ба санаи номаълум мавқуф гузошта мешавад.